Ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хоҳарои меҳрубон, тамошобинои гироми қадри худам ҳаматон хушомадед ба канали ман. Имрӯз дӯстони азиз, ман нон тайёр кардам. Бубинед чӣ хел берун барф буд, хунук буд ва бисёр зебо буд. Ва ман тасмим гирифтам, ки имрӯз нон тайёр кунам духтаро, ва хостам, ки баҳри тамошобинои худмам ҳамин рецепти нон тайёркунӣ монда гузарам. Нон тайёр кардан бисёр осон аст, ҳамаи шумо медонед ва ҳаматон тайёр карда дидагиен, ва ҳама нона ҳар хел тайёр мекунад дӯсто. Лекин ман анами хел тайёр мекунам. Шир медозам, рӯған медозам ва дрож, намак, оби ҷӯш. Хостам, ки тарзи тайёр кардани худмаш шумода нишон дода гузарам як бор. Шояд ки ба ягон кас маъқул мешавад ва тайёр карда мебинад. Беҳад ноной ба мазза мебиёяд дӯсто. Беҳад ноной мулоим ва беҳад хонагӣ мешаванд ва бисёртар вай мешавад, нигоҳ дошта мешавад. Сурокшонам бисёртар мешавад. Пас ки мо дар дарунаш равған меандозем ва бисёртар мулоим меистад духтаро. Хулас дар инҷа мо дрож, шир, равған, намака андохтем ва оби ҷӯшам меандозем. Ҳамаи амёро хушрӯ аралаш карда, баъдан орд андохта вай мекунем, мекобем дӯстони азиз. Апаҷонои қандам, хоҳарои меҳрубонам, модарои гироми қадрам ва тамошобинои беҳтаринам, боз як бори дига хушомадед ба канали мо. Ай ҳаматон миннатдорам, азбаски видеоҳои ман охир, ҳамин рӯзҳои охир бисёр пур аз моторҳои хушрӯ гирифтан ва бисёр комментарияҳои зебо, самимӣ гирифтан. Ай ҳаматон миннатдорам дӯсто. Даромада ҳамаи ҳамеёро мехонам ва бисёр шод мешам. Чӣ хеле ки ба шумо ваъда додам, дастгириётон ки бисёр шид, ҳатман наворҳои мо ҳам бисёр мешаванд. Ба ҳамун хотир хостам, ки дар ҳамин аввали видеом ай ҳамаи шумо миннатдории худам баён кунам. Раҳмат барои дастгириётон, раҳмат ки бо мо ҳастед ва раҳмат ки моро интихоб кардед. Иншаалло дар оянда ваъда медиҳем, ки видеоҳои нав ба нав ҷолиб аз тарафи мо пешниҳод мешавад ба шумо. Ва агар ягон савол дошта бошед дӯстон, агар ягон чиза пурсиданӣ бошед, марҳамат дар комментариҳои мо нависта гузаред. ҳатман мо шумода ҷавоб медиҳем. Апаҷоно, хоҳарҷоно, бубинед мо дар инҷа хамирмона шӯридему, болоша бор карда мондем. Қариб 20-30 минут истод. Хушрӯ шида расида буромад. Вақте ки хамир мераса, таркибаш рӯған дора, ӯ қадар ба даст намечаспа. Ба ҳамун хотир дӯстон, ман зуволома тақсим мекунам, яъне ки ба чашмам амихел брида мегирам, кани чандта мешава. Яхел карда кӯшиш мекунем, ки ҳаҷмшона яхел карда гирам. Дастам кати ҷудо карда мегирам вай лаганча, баъдан дастам кати тоб дода хушрӯ карда болоша бор мекунам. Баъд тамошобинои азизам, дар ҳаминҷа як чизи дигарам гуфта мегзарам, ки вақте ки шумо бо хамир сару кор мекунед, фарқ надорад вай хамири пирашкиай, вай хамири нонай, кӯшиш кунед, ки бисёр бо ӯ кор нагиред, яъне ки хамирҳое ки дрожжиянд бисёр чақа нашавед дӯстон. Агар шумо бисёр даст задену тоб додену рост кардену вай карден, хамирҳои шумо мулоим шида, хеле пӯшни шида намебирояд. Барое ки дрож қати як бор хамир расида мебирояд ва бисёр чақа шидана нағз намебинад. Ба ҳамун хотир апаҷоно, кӯшиш кунед, ки ҳамин хамирҳое ки мекунед, нон хусусан ё ки пирашки дрожқатӣ, камтар сару кор гиред ва бисёртар дам тиҳед хамиротонда, яъне ки истан ором дам гиранд, бисёр хуб мебироянд. Чӣ хеле ки шумо дар инҷа дидед, ман аввал хамирома ҷудо кардам, баъдан дастома шуста, боз як бори дига вайёра тоб дода гирифтам, зуволома тоб дода гирифтам, хушрӯ яхел карда тамом болоша бор кардам. Тоб додандам бениҳоят вақти кам рафтагӣ. Ман бисёр хамирома тоб додагӣ нестам дӯсто. Чӣ хеле ки гуфтам, хамир мулоим намешавад ва вай хичак гум мекунад. Ба ҳамун хотир ман тез кулула кардам, болоша бор кардам. Чӣ хеле ки шумо дидестен, анамихел тоб дода мегирем. Ҳама вақт нона ҳамихел мекунам, хиёл мекунам. Анамихел ман оста тоб метиҳам, шояд бисёр тоб наметиҳам. Вай мекунам, мемонам ша. Чӣ хеле ки шумо дидестед дар навор. Ягон 10 дақиқа меистад, баъд ба пухтан шурӯъ мекунам дӯсто.
дар инҷа ва скатери дар инҷа дӯсто скатери мо камтар ғам дод. Ма дар кухним дӯсто скатер партофтагим да болои столешница. Столешницаи ман мраморни сафеда, лекин ма болошам хе вай қатӣ пӯшондагиам. Барое ки мада ҳамихе удобния. Бисёриҳо намедозанд, ҳамихе столешницаро хиша истифода мебаранд. Ростӣ мада хиёл мекунем ки как буто мисол чӣ хел бигӯм дар болои замин ҳамин хамир памир рост кардастам уфтода, ягон кор кардастам гуфта ҳис мекунам. Ба ҳамон хотир ҳатман намихели скатеро партофта мемонам, истифода мебарам ва ҳама вақт намихел дар болои столешницаи ман скатер партофтагиай. Ростӣ дар газ ки қарибай камтар сӯхтагия ипараша дода мондагим. Иншаалло ҳамин рӯзои қарибӣ нав заказ мекунем. Бубинед ман хамирома то додум, шурӯъ карда болоша печонда мондум. Ҳамия 10 дақиқа истод, баъдан рост кардаму пухтанда шурӯъ кардам. Нона пухтанда дӯстон ман аввал алова паз карда мепухтам. Лекин аҳамияти ин вақте ки дар дедоно нон мепазанд, чӣ хел ҷӯш таспонда мепазанд дедонора. Ба ҳамон хотир марам духовкама аввал ҳарорати 210-250 градуста метаспонам. Яъне ки ҳамин вақте ки зуволома гирифтам, хамирам дам гирифт, ма то вақти хамири ман дам мегирад, ма духовкара гирён мемонам. Баланд карда 10 дақиқа 8 дақиқа духовкаи ма гирён меистад таспида. Баъдан хамирора тинук карда боз ягон 5 дақиқа дам дода якта дар духовка дохта мепазам. Аввал такша мепазам дӯсто, баъд болоша. Болошда дӯсто болои нономда вай шир қатӣ вай кардагиам. Чӣ мегӯянд ҷурғот барои сирх шиданаш. Дар инҷа чун ҳама вақта мебинед чӣ надорем, чӣ мегӯянд нунпар мегӯянд, рафида мегӯянд, хашмо комментарияда нависта бироем. Ҳам хеле надорем. Ва анами звёздочкое ки ман барои печён истифода мебарам, анамиёра ман имрӯз истифода бурдам барои гул додан, нонора хушрӯъ кардан. Акоба дили худам медонам ки кор дуруст нест, лекин айноилоҷӣ бисёр чизи хубайда. Ростӣ дӯстои азиз, шояд оле комментария кунен, лекин ҳамин формочкаҳо қатъиян бисёр гулҳои хушрӯъ биромад. Хай боз ҳар чиз ҷои худашро дорад. Чӣ хеле ки шумо дидастед, ман анамихел нонома тинук карда мегирам. Ман нонои калона нағз мебинам. Нонои калон бошад дӯстон, ман нағз мебинам. Ба ҳамон хотир и зуволомам калон гирифтам ва калон тинук кардам. Ҳам вай чӣ мегӯянд калона ҳам пухтанаш осонай, ҳам хушрӯъ мешавад, ҳам ба барака мешавад. Ҳама тарафа мада калонпазӣ хубай. Нонои калон мепазам. Баъзеҳо механданд ки қонуни калон мекунӣ. Мада ҳамихе маъқулай дӯсто. Нони майдара хиёл мекунӣ ки ягон кулчае. Дӯстон, чӣ хеле ки шумо дидастед, мо ҳамихел зувороро тинук карда мегирем ва болошам хел гул медозем ва баъди тинук карданам ягон 3-5 дақиқа барои дамгирӣ мемонем. Ва анамихел хушрӯъ карда дар листмон гирифта вай мекунем. Болоша ҷурғот қатӣ шир якҷоя кардагиам. Бибинед дар болои нономонам хишакида мебироем. Баъд вай болошда вай кардагиам. Чӣ мегӯянд як чизи кунҷут кардагиам, як чизи сафеда ка гуфтастам кунҷут кардагиам дӯсто. Ҳамашда не, азбаски кӯдакҳои ман кунҷут намехӯранд, ба ҳамон хотир 2-3 ташта кунҷут кардам, мондагишта не. Анамихел дигарошам тинук мекунем, мегзорем дам гирад. То дамгирӣ инош дигароша мепазем. Ҳамихе карда ноноя пухта мегирем дӯстон. баъд апаҷоно, хоҳарҷоно, тамошобинои канали худам, дӯстои меҳрубонам, як чизи дигар аз шумо дархостум гуфта бигзарам. Ростӣ шумоам ҳамихел бошен ё ки фақат мара ҳамихе мекунанд? Дар ҳамин телефонум группаҳо пайдо мешаванд ва мара дар ҳар гуна группаҳо дабавит мекунанд бе иҷозати шахсии худам, бе хоҳиши худам. Ростӣ ман ягон таи вайҳора намедонам, намешиносам, лекин мара дар группаҳошон дабавит мекунанд. Бо чӣ мақсад намедонам. Ва аҷоиботии корро бинен ки группаҳошон группаҳои қаллобия, яъне ки мошенникия. Дар ӯ группаҳошон навистагия агар хоҳӣ соҳиби тӯҳфа шавӣ. Номи группа ҳамин хелай.
агар хоҳӣ соҳиби хона шавӣ, номи группаш. Агар хоҳӣ ки миллион кор кунӣ, ин хеле як диққати занҳои соддаи вай моро ҷалб кунанда менависанд, зудбовари моро. Ва ба группаҳошон медрой, як чизоро ту бояд харидорӣ кунӣ, ки ӯ чизо дар ту умуман дар кор нест. Билетҳо харӣ, ки дар ӯ билетҳо номер нависта мешавад ва дар уҷа палисосу блендеру хеле чизо мондагианд, ки ҳамааш качествош китайскиай. Бовар куненда 5000 дода билет мехарӣ, мультиваркаи 3000 2000 падаркард мекунанд, и то китайскиай. Агар ҳамурам да билети ту биғалта бубирӣ, бигӯянд ки ҳамин коршон дар куҷо туғри мегирад. Баъдан як хелшон аплада карташон мепартоӣ, ба гуфти дигар хоҳаромон чорни мекунанда. Ҳамин группаҳои бекор, ҳамин недавна мара якташта добавит карданд. Агар хоҳӣ соҳиби намечӣ шавӣ. Ма ҳаматона номеротона запис экран кардагим админо. Группатонам запис кардагим. Вақте ки ман бисёр ғазабӣ шидум, беиҷозат мара добавит кардан, ман диромадум ақоратшон кардум, барое ки ман группашон мебурам, бо мара добавит мекунанд. Ман ягон тайвайро намешиносам. Ва ҳамин сообщениёшон дум-ба-дум смайликошон. Рости ҳамин як савол, хеле занҳо, хеле духтаро рости соҳиб дошта бошанд. Ҳамин шавҳарошон, модару падарошон вақте телефон хариданшон, фаҳмонданшон, ки чӣ хел телефона истифода бурданд дар корай. Барое ки ё дунёро бесоҳиб дидагианда, соати 1 шаба группаҳоӣ мекунанд, тра дар группашон добавит мекунанд. Ё ки мебиёнд тра менависанд. Мисол одоби телефонистифодабарирам намедонанд. Агар ягон возмущаться кунӣ, ягон чӣ гӯӣ, даррав забоношон дароз ва ё зур ва ё кимчӣ. Рости ман ҳаматона номеротона сохранӣ кардагим, записи экран кардагим. Группаҳотонам, перепискаотонам ҳамаша записи экран кардагим ва иншоалло дар рӯзҳои наздик якта навори пурра мекунам, то ки ҳамин хел бекорхуҷоҳоро соҳибошон ҷамъ карда гиранд, барое ки бисёр мардума нороҳат кардастиянд. Мара то қане бисёр духтарора нороҳат кардастиянд ва бисёрора бо тарзи қаллобӣ, яъне мошенникӣ ҳамин группаҳошон истифода бурда, дигар занҳои соддаи хонашин пул кандастиянд. Ман ира покиза дар ютуб мебурорум, то ки дигарҳо чораҳои иёра бинанд ва ҳамин корҳои нодурустиҳичон даст кашанд. Чӣ хеле ки гуфтум, дӯстони азиз, группаҳошон группаҳои қаллобиай ва группаҳое ки бигӯем ки бисёр дар уҷа суханҳошонам нодурустай, смайликошонам ҳама тарафа. Ба ҳамон хотир ман ин группаҳошона иншаалло дар наворҳои ояндам видео карда мепартом, то ки чораи ҳамин хел одаморо бинанд. Хайр дӯстони азиз, ҳаматонро дӯст медорам. То наворҳои оянда бо мо бошед. Бубинед чӣ қадар нонҳои мулоими зебо омаданд. Бубинед сабсафед, субҳ сурху дарунаш сабсафеди ҳамин хели ранги булучка. дӯсто, шуморам тайёр карда бинед, беҳад бамаза мешавад ва қариб як ҳафта зиёд хел мулоим меистад, яъне ки сахт намешавад. Апаҷоно, модарҷоно, тамошобинои азизи ман, ҳама каса як бори дигар хушомадед. То наворҳои оянда дастгирии ҳамаи шуморо интизорум. Якбор пешакӣ раҳмат барои дастгириётон. иншаалло видеоҳои оянда нав ба нав зебо баҳри шумо пешкаш мешавад. Хайр, то боздид. Подписатсия кардана, лайк, комментария мондана дар канали мо фаромӯш накунед. Ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. Хайр.